غریبی دا غریبی دایم ما غریبی دا غریبی دایم ما قریبی دایم ما قریبی خونه میام چه. салом алайкум бинандагони барномаҳои илм ва технология дар шабакаи Тажлайв. Бинандагони азиз, ман шахсан барои шумо барои тамошобинони худ бениҳоят кӯшиш кардам ва ёфтам барои шумо iPhone 10-ро. Яъне дар комментариҳо бисёриҳо нависта буданд ки iPhone 10-ро барои мо нишон де. Акнун орзуи мову шумо амалӣ гардид. Дар яке аз мағозаҳо дар Санкт-Петербург, мағозаи Абусахӣ, бародарамон дар инҷо кор мекунанд, омадем ба назди ӯ ва ӯ барои мо нишон дод iPhone 10-ро ва ҳоло бошад мо барои шумо онро распаковка мекунем ва мебинем ки чӣ гуна кор мекунад ва кӯшиш мекунем ба сомонаҳои тоҷикӣ ворид шавем тавассути iPhone 10. Сараввал мекушем қутияшро. Дар дохили инҷо iPhone 10 қарор дорад. ҳавози инро дар як тараф мегузорем, пас он давом медиҳем. Дар дохили қутияш ҳар хел коғазчаҳо, реклама, таъмну гарантини талон, объяснения чӣ хел истифода бурдан дар кор. Онҳо бениҳоят бисёранд дар ҳар забон, забони хитоӣ, русӣ, англисӣ ва наклейка. Дар ҳама коробкое ки iPhone харид мекунем, дар ҳамаи онҳо наклейка ҳаст, бе ин намешавад. Дар ҷои iPhone 4, iPhone 3 баромадагӣ буд, дар дохилаш наклейка дошт. Барои аввай ин ғайриоддӣ нест. Ҳама инҳоро як тараф мегузорем, давом медиҳем мавзӯи имрӯзаи худро. Дар дасти мо қарор дорад iPhone 10 ва мо бошем ҳоло бо ҳамроҳи шумо кӯшиш мекунем ки бифаҳмем ӯ чӣ аст ва чӣ гуна кор мекунад ва одамоне ки имконият доранд метавонанд онро харидан ё ин ки бихаранд ё ин ки умуман нахаранд, чунки нархи ин телефон дар моҳи ноябр дар Санкт-Петербург умуман дар Россия 79990, яъне 80 000 аст. Бинандагони азиз, 80 000 ин $1,500. Агар шумо хоҳед ки $1,500 шумо телефон истифода баред, пас марҳамат, аммо ман бошам ин ахмақиро намекардам. Ҳоло бошем мекушоем. Ягона чизе ки ман дар бораи ин телефон ба шумо гуфтам метавонам ки чӣ хеле ки дар ҳама телефонҳои iPhone ҳастанд, яъне дар пешашон кнопка дорад, кнопкаи куллашакл ки ҳамин мо пеш телефонро медидем ки агар ҳамон кнопкаи даврашакл қарор дошта бошад, ин iPhone аст. Аммо дар ин телефон ҳама дигаргун аст, чунки дар қисми пешаш бошад ҳамон тугмача нест. Дар пешаш умуман ягон тугма надорад. Танҳо экран аст. Ҳамон вақте ки мегирӣ дар дастат танҳо экранро мебинӣ. Дигари аҷоиботаш дар он аст ки гирдҳои экран даврашакл аст. Яъне мо медонем ки экранҳо аз пикселҳо иборатанд. Пикселҳо бошанд, онҳо чоркунҷа ҳастанд. Аммо дар ин ҷо чӣ хел карда ҳамон пикселҳоро гирифта даврашакл карданд, ман дар ҳайратам. Аз дигар тараф нигоҳ кунем, агар дар экрани ин телефон 2436 пиксел қарор дорад ки вақте ки пиксел чанқа бисёр бошад, ҳамон қадар онҳо хурдтар мешаванд, ҳамон қадар имконияти онҳоро даврашакл кардан бештар пайдо мешавад. Аз ҳамин сабаб ба фикри ман аҷоибот аст ва чунки вақте ки мо бозӣ мекунем, навор тамошо мекунем, умуман ҳамин наворҳои интернетиҳое ки тамошо мекунем, онҳо чоркунҷа ҳастанд. Аммо дар ин ҷо бошад экрани даврашакл ва мо ҳоло мебинем ки чӣ гуна дар экрани даврашакл мо метавонем наворҳои чоркунҷаро тамошо кунем. Мо мекушоем iPhone 10-ро ва мебинем ки дар дохили он чиҳо қарор дорам. Обични iPhone ҳамааш монанд аст, аммо ягона ғайриоддигиаш дар он аст ки пеш танҳо экран аст ва аз он сабабе ки экранаш бисёр аст, дар ин ҷо ҳар як иконкое ки дар он ҷо қарор доранд, онҳо ҳам бисёр гузошта шудаанд ва дар қисми поёнаш бошад основное менюе ки аз ҳама ҳамон приложениҳои лозимаро мегузорем. Аз боло поён кардан ду намуд аст, яъне мо метавонем аз ин тараф ба поён кунем як намуд менюро бароварда бинем ва вақте ки аз ин тараф ба поён мекунем дигар намуд менюро бароварда бинем ки дар он ҷо ба мо сообщениҳое ки ягон хел уведомлениҳо мебиёянд. Дар бораи характеристикаи ин телефон чӣ гуфтам метавонам? Хотираи телефон ин 256 гигабайт, оперативная памяташ дар ин ҷо рости гап ман дар интернет наёфтам, ба фикрам 3 гигабайт аст. Процессори ин телефон процессор аз ҳама охиронтарини компанияи Apple, процессор A11 Bionic. Бо ин хел процессор ба фикри ман оперативная памят низ лозим нест. Аз ҳамин сабаб вобаста ба ҳамин процессораш телефон бениҳоят тез кор мекунад, умуман намечаспад ва боз чиз гуфтам метавонистам. Экранаш 5.8 дюйм, экрани калон, дар даст бошад бениҳоят хурд метобад. Экранаш бошад OLED экран аст. Умуман ягон телефони iPhone OLED экран надошт, то ин вақт ҳамаашон IPS истифода мебурданд ва ин ягона телефони iPhone аст ки OLED экранро истифода мебарад. Ба фикри ман бениҳоят чӣ хеле ки дар наворҳои пештараф ба шумо гуфта будам, ба ман OLED экран бениҳоят писанд аст ва ин iPhone 10 бошад низ ӯ OLED экранро истифода мебарад ва бениҳоят ҳамчун зинда метобад дар назари одам ва ранги сиёҳро бошад равшан намекунад. Яъне ранги сиёҳ дар назари мо наметобад. Экран вақте ки телефони умуман сиёҳро мо истифода барем, телефон гӯё ки полностью сиёҳ аст ва ягон чизи дигар иловагӣ нест.
дар қисми болои телефон вақте ки мо мебинем як намуд инро русҳо дар амин Русия онро манабров мегӯянд ин хел телефонро, яъне ки маънояш он аст ки телефони якқоша. бародарони азиз, ин телефон якқош дорад дар қисми болояш ва чӣ хеле ки шумо дида истодаед, яъне дар қисми болояш аз ин тарафаш соат, аз ин тарафаш антенна, батарея ва дигару дигар чизо, дар мобайнаш бошад як дона қош пайдо шудааст ки каме чӣ хел гӯям, ба ман рости гап ба ман писанд аст. ин хел ғайриоддӣ ба мисли дигар телефонҳо нест. агар ин қош намешуд боз хубтар мешуду, аммо селфи камераён ки дигар хел датчикҳоро дар ягон ҷои дигар гузоштан намешуд. аз ҳамин сабаб ин қошро гузоштанд. ба фикри ман ғайриоддӣ бениҳоят хуб дар назари ман ба ман писанд омад, аммо нархаш ба фикри ман бениҳоят қиматтар. вақте ки iPhone 10 дар Россия ба фурӯш баровардан, ин рӯзи 3 ноябр буд. рости гап дар он ҷо одамон аз 1 ноябр 3 рӯз подряд дар пишти Apple Center қатор истоданд ки ворид шуда iPhone 10-ро бубинанд ва ё ки харидорӣ намоянд. ва пас аз он ки онҳо харидорӣ намуданд, ҳамаашон пас аз як ҳафта ё ки 2 ҳафта ҳама ин телефонҳоро бурда супориданд, чунки ба онҳо писанд наомад тарзи кораш ва ба нархе ки онҳо супорида буданд $1500 барои ин телефон арзанда набуд. барои студентҳо умуман ин хел телефон лозим нест, шахсан онҳое ки дар абшага зиндагӣ мекунанд. бинандагони азиз, дар қисми рости телефон тугмачаи хомӯш карда дар гиронданаш вуҷуд дорад. дар қисми чапи телефон тугмачаи баланду пасткунак ва тугмачаи вибратсия ё ки беззвучни ё ба звучни мондан. дар поёнаш бошад USB обични iPhone ва калонкаву микрофон қарор дорад. дар қафояш бошад яъне двойная камера қарор дорад. отпечатки пальца надорад, яъне телефоне ки мо $1500 харид мекунем, отпечатки пальца надорад. ягона чизе ки он дорад ин Face ID, як намуд функсие ки худи iPhone нав баровард он чизро, Face ID-ро шумо нигоҳ мекунед ба телефон ва телефон бошад разблокировать мешавад, яъне барои он ягон хел тугмача ё ки отпечатки палец лозим нест. тамом бинандагони азиз, чизе метавонистем барои шумо гап задем ва ҳоло кӯшиш мекунем ба сомонаи Taj Life TV ворид шавем ва бубинем ки дар iPhone 10 сомонаи моро чӣ хел нишон медиҳад. ба шумо ҳам пешкаш мекунам ки ворид шавед дар сомонаи мо, шумо бисёр маълумотҳоро метавонед дидан. барои шумо ҳам хоҳиш мекунам ки ба сомонаи мо ворид шавед ва дар он ҷо ҳама маълумотҳоро, ҳама чизое ки ба шумо лозим аст тамошо кунед ва бубинед. шабакаи Taj Life ба навор мегирад, ҳамаш дар сомонаи шахсии мо, дар сомонаи официалии мо tajlife.tv қарор дорад. шумо ҳам ворид шуда дар он ҷо тамошо намоед. бо ҳамин тамом бинандагони азиз, бо шумо буд Матин Муҳиддинов. хайр.